салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз ан ҳамин хел як хӯроки бомазза барои абед ё ки барои шомгоҳон тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин ба мо лозим аст картошка, пиёз, гӯшт, тухм, переправа, намак ва каме равған. Дар аввал мо картошкаҳоро мегирем, ан ҳамин хел реза мекунем, каме калонтар. Пас он мо дар ин ҷо истифода бурдем 3 зубчик чеснок, онҳоро низ реза мекунем. пиёзҳоро бошад ан ҳамин хел каме калонтар реза мекунем. хеле хӯроки бомазза, боварӣ дорам ба шумо маъқул мешавад. барои касоне ки вақт надоранд, метавонанд ба муддати кӯтоҳ тайёр кунанд. дар ин ҷо мо истифода кардем гӯшти мурғ, метавонед гӯшти говро истифода кунед, метавонед бе гӯшт кунед. ҳамин хел намак, переправаро меандозем, камеашро мемонем барои тухм ва нағзакак якҷоя мекунем. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед. Моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. ана ҳамин хел камакак равған омехта мекунем ва боз нағзакак якҷоя месозем. мо аз ҳамин хел қолаб истифода бурдем. дар тафтун ба муддати 30 дақиқа мегузорем. дар ин ҷо 2 дона тухмро гирифтем, ан ҳамин хел бо мондаи ан ҳамон переправа ва намак ан ҳамин хел якҷоя мекунем тухмҳоро ва ба як сӯ гирифта мемонем. бояд нағзакак якҷоя кунем. ан ҳамин хел аллакай 30 дақиқа гузашт. картошкаи мо қариб ки пухтааст. ан ҳамин хел тухмро мерезем, ба муддати 10 дақиқа боз мегузорем ки нағзакак пазад. ан ҳамин хел пухт, хело бомазза. ҳатман тайёр кунед, пушаймон намешавед. мулоим картошкаҳояш, гӯштшам мулоим. ба ҳама иштиҳои таом то видеои оянда.